салом арз мекунем тамошобинони иззатманд. ин лаҳзаҳо шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди ҷиноятҳои ошкоршуда ва дигар самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ огоҳӣ пайдо намоед. бо шумо ҳастам таваллузода моҳрухсор. боз як далели паҳну фурӯши воситаи нашъадор дар ҳаҷми махсусан калон дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони раёсати кофтикои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ ошкор карда шуд. мусодираи наздик ба 40 килограмм воситаи нашъадор натиҷаи ин амалиёти бобарор аст. қасди ба ҷомеаи хавфнок нашъаҷалоби касбӣ истиқоматкунандаи ноҳияи 5 вилояти Хатлон таҳти назорат ва коркарди ғайриошкори оперативӣ қарор гирифта, ахиран бо истифода аз методҳои оперативӣ кормандони милитсия ва ҳаракатҳои ҷиноятии ӯ нуқта гузоштанд. подполковники милитсия Нусратулло Маҳмадзода дар ин хусус гузориш таҳия кардааст. дар қатори садҳо нави бемориҳои сироятӣ ё ба истилоҳ вирус, сокинони сайёра хатарноктарин сироятеро дар шакли нашамандӣ мешиносанд. пешгирии навъҳои нашадор хоси як миллату давлат ва ё сохтору кумитаи алоҳидае нест, балки чун зарару таъсири наша фарогири олам аст, дастҷамъона бар зидди он мубориза бояд бурд. нашамандӣ албатта сироят ё бемории фазоӣ, экологӣ нест, балки аз ҷониби гурӯҳҳои ҷиноятпешаи сарватталаб бозори нашаҷалобон авҷ дошта дар заминаи парвариш, паҳну фурӯши воситаҳои нашадор ва ё дигар навъҳои ҳабҳо шумораи нашамандон ва шахсони вобасташудаи нашамандӣ меафзояд. аз як кишвар то ба мамлакатҳои дигар бо роҳҳои гуногун пинҳонӣ интиқол додани воситаҳои нашадор зина ба зина арзиши онро даҳчанд карда, барои ба даст овардани фоида аз ҳисоби фурӯши воситаҳои нашадор, нафарони ҷиноятпеша ҳатто аз анҷоми кирдори хатарноки худ, ки анҷомаш маҳбас аст, намеандешанд. гумонбаршуда Наибов Саломатчо Каримович, соли таваллудаш 1987, зодаи ноҳияи 5 вилояти Хатлон, сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе, ба ҷинояти нашаҷалобии худ танҳо майл накардааст, балки аз ҷониби ҳамдарси худ Шоҳсаидов Зоҳиршо, ки барои содир кардани ҷинояти нашаҷалобӣ дар маҳбас адои ҷазо дорад, ҷалб гардидааст. Саломатчо Ноибов наздики 40 килограмм воситаи нашадори нави ҳашишро дар заминаи робитаҳои ҷиноятии худ бо нашаҷалобони афғон ба қаламрави ноҳияи 5 ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда, барои минбаъд ба фурӯш баровардан ба шаҳри Душанбе омода буд. ҳангоми интиқоли воситаҳои нашадор, гумонбаршуда Саломатчо Ноибов дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофтикови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дастгир гардид. ман бо ҳамсинфам Зоҳиршо маслиҳат кардам. Зоҳиршо бо ошноаш аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ҳамсуҳбат шуда, ба ӯ тахминан 40 кило маводи мухаддир дода. Зоҳиршо ба ноҳияи 5 орда ба ман занг зад. ман аз шаҳри Душанбе рафта аз ноҳияи 5 гирифтам, бояд ба шаҳри Душанбе мебурдем. аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд дар ҳамин ҳолат моро кормандони милитсия дастгир намуданд. агар мо боро аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд мебурдем, ба мо ба фоида $10,000 медоданд. чорабинои оперативии кормандони раёсати кофтикови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ барои муайян ва дастгир кардани дигар ҳамшарикони ҷинояти нашаҷалобӣ идома дошта, нисбати гумонбаршуда Ноибов Саломатчо бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе аз боздошти як нафар аввомфиреб хабар медиҳад. сокини 33 солаи шаҳри Ваҳдат беш аз 30 нафар ҳамдиҳагони худро ба доми фиреб афтонида, бо ваъдаи он ки чиптаи ҳавопаймо гирифта медиҳад, маблағҳои онҳоро гирифта ба манфиати худ истифода бурдааст. вобаста ба кирдорҳои ин қаллоби маккор дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. қаллобӣ ва мардумфиребӣ аз нописандтарин кирдорест ки ба одамон зарарҳои гарони моддию равонӣ расонида сабабҳои мушкилиҳои зиёде дар зиндагию рӯзгори онҳо мегардад. боиси таассуф аст ки ба доми ашхоси фиребгару аввомфиреб нафароне дучор меоянд ки хеле соддаву самимӣ ва зудбовар мебошанд ва ин нафарон маблағҳои ба меҳнати сангину машаққатҳои зиёди ба дастовардаашонро осон ба доми фано медиҳанд. дар шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ фурудгоҳи шаҳри Душанбе дар асоси муроҷиати чанд нафар аз ҷабрдидагон нисбати Шаҳрванд Шарипов Нарзулло, соли таваллудаш 1990, истиқоматкунандаи шаҳри Ваҳдат бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ин нафари аввомфиреб дар давоми як моҳи охир ба боварии шаҳрвандони зиёд даромада, аз онҳо барои харидорӣ кардани чиптаи ҳавопаймо маблағи калон гирифтаву онҳоро фиреб додааст.
чунончи дастгиршуда ба боварии шаҳрванд қосимзода фаридун, холзода саидумар, ҳафиззода абдуқаҳҳор, ҳомидзода дусмурод, одинаев мирзо ва мирзозода ҳабибулло даромада бо баҳонаи он ки чиптаи ҳавопаймои самти федератсияи Россия гирифта медиҳад, аз ҳар кадоме аз 2600 сомонӣ то 4100 сомонӣ гирифта ба манфиати шахсияш сарф кардааст. ما هم ساکنه شهر وحدت ما بلیت کردیم همین دو گفتنی شخص شهر وحدت کلیچکش دو اکنومی اساسیشن نمیدونیم درستیش 2600 تا 4100 بچه ها خریدگیان میگن که صبح تا این قبل خریدیم 200 آدم شد قریب هم خلیبای کردیسته خوش داریم که همین پل مورا بازبرد کنن بتیان مقصد پلومون قرض پلی نلی چی نداشتیم و را قرض کردیم که موجود داریم کار کنیم. مورد به ذکر است که همه نفرانی که از این نفر قلاب جبر دیدند از شهر وحدت بوده همدهگانی بازداشت گردیده می باشند که در برابر به ضرر گران مالی دچار گردیدند اینچنین سرسون و سرگردان شدند. من در نقطه فروش چیپته‌ها کار میکنم در شهر وحدت. در مدت یک ماه زیاده از 60 نفر را مبلغ بلیت‌شان از 2600 تا 4200 گرفته به منفعت خود استفاده بودند. چست و چالاکی و قوی‌ارادگی کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی در فرودگاه نمی بود، شاید این عوام‌فریب باز چندین نفر دیگر را به ضرر گران اقتصادی گرفتار میکرد. عین حال تفتیشات 30 لحظه مردم فریبی این نفر را آشکار نموده است که ضرر رسانده گمانبر به جبریدگان نزدیک به 100,000 سومانی را در بر میگیرد. نفران عاید حرکت‌های غیرقانونی گمانبر شدن نرزالله شریفов معلومات داشته یا ضرر دیدند می‌توانند به شعبه وزارت کارهای داخلی در فرودگاه شهر دوشنبه و یا به میلیسیای محل زیست خود مراجعت نمایند. در نتیجه بررسی عریضه یک نفر ساکن شهر دوشنبه وابسته به تصرف شدن تلفن موبیلیش از طرف شخصان نامعلوم به کارمندان ریاستی گفتگوی جنایتی وزارت کارهای داخلی میسر گشت که ضمن به راه ماندن چاره‌بینی‌های اپراتیوی جستجویی شخصیت گمانبر این حالت دزدی را آشکار نموده به کردارهای غیرقانونی او خاتمه گذارند. جنایت دزدی یک از شکل‌های معمول‌ترین و پیوسته صادرشونده کردار جنایتی به حساب رفته از روی تحلیل و اخبارات اپراتیوی در مقایسه با دیگر کریتریاهای جنایت‌ها جنایت دزدی بیشتر صادر می‌گردد. دستاورد و نتیجه‌های اپراتیوی کم نیستند که در رفت فعالیت خدمتی کارمندان مقامات کارهای داخلی لحظه به لحظه گمانبران جنایت دزدی را از روی خصوصیت‌های گوناگون کردارشان دستگیر می‌سازند. در مؤسسه‌های اصلاحی نیز شماره زیادی محبوسان را نفرانی تشکیل می‌کنند که برای صادر کردن جنایت دزدی دستگیر کرده شدند. گمانبران جنایت دزدی بیشتر در مکان‌های سیرودم، بازار و مرکزهای سودا و داخلی نقلیات‌های مسافرکشان که در این جایها زیچه شهروندان بیشتر است، چون این مکان هدف دزدان یا به معنای دیگر مورد کیسه‌بری قرار داده می‌شوند. به طور نمایان گم شدن مبلغ اشیاءهای ارزشمند به خصوص تلفن‌های موبیلی شهروندان از فعالیت جنایت پیشگی گمانبران جنایت دزدی گواهی می‌دهد. کارمندان ریاست گفتگوی جنایتی وزارت کارهای داخلی با مشاهده‌های اپراتیوی خود توانستند یک گروه متشکل جنایتی دزدان را در هیئت 5 نفر معین و دستگیر نمایند. رهبر گروه متشکل جنایتی قوت‌زاده کامیل گوریز با لقب کولیا، سنه تولدش 1990، زاده شهر کولوب، ساکن ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه، در فدراسیون روسیه و جمهوری تاجیکستان 2 مرتبه برای صادر کردن جنایت دزدی کیسه‌بری سود شده است. از آن گروه متشکل جنایتی میرزا کریموف علی جان ولی جانویچ 25 ساله ساکن ناحیه سینای شهر دوشنبه، سنایف سامان جان دوران جانویچ 24 ساله ساکن ناحیه رودکی، محمد نومان جانزاده 31 ساله ساکن ناحیه فردوسی شهر دوشنبه دستگیر کرده شدند. اندلیبای مهراج‌الدین سلاویدینویچ با لقب محمد زاده ناحیه شمس‌الدین شاهین ساکن ناحیه فردوسی شهر دوشنبه عین زمان در جستجوی رسمی قرار دارد. از آن این گروه متشکل جنایتی در داخل واسطه‌های نقلیات مسافرکشان به کیسه‌بری دست زده مبلغ و تلفن‌های موبیلی شهروندان را از آن خود می‌کردند. در رفت پیشبرد چاره‌بینی‌های اپراتیوی تفتیشاتی از روی نشانداد خود گمانبران آشکار کرده شد که این گروه متشکل جنایتی مدت هاست جنایت دزدی را در چند بازار و مرکزهای سودا و داخل نقلیات‌های جمعیتی صادر می‌کردند. روز چهارشنبه مرگ با همراهی محمد چمپیون، سامان، علی، وانجا
محمد با دزدی برومیم با مارشکای رقم 1 دزدی که اون قاپیدن کارمندان میلیسیا سانه 14 من برو در مارشکای رقم 1 مقصد با جرم دزدی دستگیر کردند. аз ҷумла санаи 14 майи соли равон дар дохили микроавтобуси рақами 1 ин гурӯҳи ҷиноятпешагон телефони мобилии тамғаи редми 7 шаҳрванд маъруфҷон раҳматуллозодаро дуздида ба ҷабрида 2000 сомонӣ зарари молӣ расониданд. гумонбарон ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. бо истифода аз фурсат бо пешниҳоди сюжети мазкур аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки агар аз кирдори ҷиноятӣ ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ огаҳанд ё аз онҳо зарари моддию молӣ диданд метавонанд ба милитсияи маҳалли зисти худ ё рақамҳои телефони 227 1007 ба раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ муроҷиат кунанд. дуздӣ аз шаклҳои тасарруфкориест ки нафари содиркунандааш ба хотири манфиати шахсӣ ба дигарон зарари моддиву маънавӣ мерасонад. ҳамин гуна кирдори нолоиқи шаҳрванд Сидиқзода Абдулло соли таваллуд 1990 исқоматкунандаи ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен ошкор гардид. идомаи ҷиноят дар гузориши Акбар Шарифӣ. абдулло сидиқзода дузди гузарое аз ин пеш 3 маротиба бо ҷурми дуздӣ судшуда ин навбат дар содир намудани 7 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ ки ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Истиқлол, Турсунулҷабоеву сарбанди ноҳияи Спитамен ва деҳаи иторчии ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷабор Расуловро фаро мегирифт гумонбар аст. зан бозор рафтаги будааст. бозор омад ки ҳама ҷо титипит шуда иде. баъд мара фарёд кардам дуздир омадаги. Баъд дида чизатон намед? Дидам ки ҳамун пул гум шудаги. Чанд миқдор маблағи пул? Овши 8000. дуздиҳо давоми моҳи апрели соли равон ба қайд гирифта шуда танҳо дар манзилҳои иstiqomatии беназорат ё муваққатан соҳибонаш дар макони зист қарор надошта содир мешуданд ва услуб изи онҳо яхела аст. дарвозаи маҳкам бо қулфи овезон нишонаи моилкунанда ё пайти муносиб барои дуздиҳо буд ки гумонбар шуда ба мақсад мерасид. баъди ворид шудан ба дохили ҳавлӣ танҳо пули нақд таваҷҷӯҳи гумонбаршударо ҷалб менамуд. омади дарвоза маҳкам. خب با چه دروازه یک شدی؟ خیلی آورم سینگده هم خیلی زیر کردم که شدش اینجا تخمین 1000 تومان پول بره باش فنیر کشم خیلی چیزا بدم خیلی پول استادگی بدن چی مقدار مبلغ؟ چند پول؟ هم آبشه 8000 تومان بدیم асосан рӯзона ва нисфирӯзӣ вақту соати дуздиҳо буда камтарин зарари аз ҷониби гумонбаршуда расонида шуда 380 сомонӣ ва аз ҳама бештар 38 000 сомониро ташкил медиҳад. маблағҳои пулӣ дар ашё ва лавозимоти рӯзгор пинҳоннамудаи ҷабридаҳо дар натиҷаи ҷустуҷӯ аз ҷониби Абдулло Сидиқзода дарёфт гардида оқибат тасарруф мешуданд. танҳо дар ду ҳолат гумонбаршуда дасти холӣ ҷои ҳодисаро тарк намудааст, чунки дар як ҳолат пули нақд пайдо накардааст ва дар ҳолати дигар соҳибхона баргашта нақшаи дуздӣ барҳам мехӯрад. дар умум аз чапдастии Абдулло Сидиқзода ба шаҳрвандон наздик 60 000 сомонӣ зарар расонида шудааст. ошкор кардани дуздиҳо аз он хушоянд аст ки ҷавони кажрафтор кирдори зараррасониашро идома дода наметавонад. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ кормандони бозрасии давлати автомобилӣ дар самти риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ ҳанӯз ронандагоне ҳастанд ки ба дағалтарин қонуншиканӣ дар ин самт роҳ дода ҳаёти худ ва атрофиёнро зери хатар мегузоранд. кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе ҳангоми хизматбарӣ ва санҷишҳои махсус якчанд далели дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт аз ҷониби ронандагонро ошкор намуданд. шарҳи бештар дар гузориши ҳамкоронам. аз ҷониби кормандони милитсияи пойтахт пайваста дар роҳҳои автомобилгарди шаҳри Душанбе бо мақсади таъмини бехатарии ҳаракат дар роҳ ва пешгирии қоидавайронкуниҳои дағал рейду амалиётҳои пешгирикунанда баргузор карда мешавад. новобаста аз таъкидҳои ҳамешагӣ мутаассифона ҳастанд баъзе аз ронандагоне ки дар ҳолати мастӣ нақлиёти худро идора намуда ба дағалтарин қоидавайронкунӣ даст мезананд.
гарчанде ҷазо барои чунин ронандагон вазнин гарида бошад ҳам, вале боз ҳастанд ронандагоне ки дидаву дониста ҷони худ ва дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳро зери хатар мегузоранд. аз ҷумла давоми ҳафтаи сипаришуда зимни амалиётҳои санҷишӣ як қатор ронандагоне ки дар ҳолати мастӣ нақлиёти худро идора мекарданд аз ҷониби кормандони бозрасӣ боздошт карда шуда, нисбаташон тибқи талаботи моддаи 332 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон протоколи маъмурӣ тартиб дода шуда, ҷиҳати чораандешӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. Чорбака пива нӯшидум, дар пеши гаи управлени гаи қапидам. Автомашинаи хундай санъата маҳкам кардам. шумо барои чӣ дар ҳолати мастӣ автомашина идора кардед? Хеле шида кинардошт. қобили зикр аст ки тибқи талаботи моддаи мазкур нисбати ронандагони сархуш ҷаримаи маъмурӣ ва ё 15 шабонарӯз ҳабс бо маҳрум сохтан аз ҳуқуқи идораи воситаи нақлиёт ба муҳлати 5 сол ҷазо дода мешавад. бори дигар таъкид менамоем ки ҳар як ронанда ба таври ҳатмӣ қоидаҳои ҳаракат дар роҳро бояд риоя намуда, саломатии худ ва дигаронро зери хатар нагузорад. инҷо расидем ба фарҷоми барнома. вазорати корҳои дохилӣ ба таври ҳамешагӣ дар талаби рӯзгори хуши мардум ва таъмин намудани тартиботи ҷамъиятӣ аст. гузаришҳои пешниҳод гардида ба хотири тарбияи ҳуқуқи шумо тамошобинони арҷманд равона шудааст. то дидори навбатӣ хайр.